духтаракои хушрӯ, боз ҳам паплинои заказноитон омадай нигоҳ кунен. Ҳар як гул омадагиям қа хушрӯ. Ина паплинои дубайскии фасон. Ай ҳами гул чанд та ранг омадагай, рангоша бинен хичхе фасончаян. Марамат каседа дар корай 80 сомона як либосаш аз ди либос боло доставка мешава. Ина марамат духтаро каседа дар корай муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Беҳад хушрӯйра бинен, охи офтобиш бо арзон мешавад. духтаро марамадира бинен, беҳтарин варианто. Ина ҳамаш гули новинка. Иша ишта хушрӯа, иша ишта хушрӯа. Диден аи бо ҳози ина мудош ҳастай, аи ҳози бо савзшам ҳаст духтаро. ай ҳамин амуд ҳози бо нишон метам савзшам. Ана гулчамайда, ай гулчамайда се рангай. Диден ду ранги аввалаш анаи савзак боша, сеюм рангшай. Бисёри гули майда меган. Ина марамат санго сангои фасон. Ина сер сангаки хушрӯ паплинакои дубайски. Ина сафеди ҳози нишон додем ку ранги савзшай. Диден марамат беҳтарин варианто барои шумо. паплингир бошен, барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, марҳамат муроҷиат кунен. дар равакак шумода доставка мекунанд. паплинои намихе хушрӯра, паплинои фасона. бинен чихе паплин бисёр омадагиай. ҳамаш 80 сомона як либосаш. Манакат домиша мегирен 80 сомона як либосаш. ази ду гулай диден ду рангай. аз ами гул ду ранги хушрӯ. уш зарда иш бошад сирхча. хулоса ҳамаш беҳтарин. барои тӯй мегирен, савдо мегирен, барои хитон мегирен. духтаро дубайски паплинои фасон. ина гулакора бинен, гулакои майда бисёр мепирсанд. гулчаҳои хушрӯ омадагиай. аз ҳаминоям метонен дархост кунен. иша ишта фасон, иша ишта фасон. дубайски паплинои сабукаки пиллаги. тобистонда роҳатай духтаро шушта шушта мепӯшен. мана инам дошам бо бинен. ана мигул аҷоиботай ҳози мекушоем бо машумода нишон метам да. нигоҳ кунен да духтаро чихе санг задагиай. мана сангош катиянам хе фасонак 80 сомон як либоси хушрӯ. инами 80 сомон. марамат и дигари рангшай. диден ҳами рангшам ранги беҳтаринай. метонед аз инам интихоб кунен. диден бо кушодагида дигарай. бисёриҳо мепурсанд ки кушода нишон тиҳен. духтаро ҳар як таира кушода намеша. бор бисёрай нигоҳ кунен. анаи гулам гули аҷоиб хушрӯи гули комбах гулак. аз инам метонен интихоб кунен. ҳам савдода нағз мерава, ҳам куртада хушрӯай. баъд анаи намудо ранги пиаддаи ҳози биромадай ку. анам хеле гулай. аз инам метонен интихоб кунен духтаро. коричневшам аст, ина савзшам ҳастай. хулоса ози анами цветча бинен, ани цветча мекушоянд бинен да духтаром хушрӯай. хулоса ҳамаш паплинои фасонай, ҳамаш гулои новинкай духтаро. ина дар кортон боша, аз рӯи навор скриншот кунед, равоншон кунед, доставкатон мекунанд. ду намуд санг задагиай аҳамиятен. ҳар як материал ду намуди санг задагиай. сангои хушрӯагира бинен. анаиам аҷоибай сангоша бинен чихе сер сангакай. марамат аз инам интихоб кунед, доставка мекунанд.